Ҳар субҳи дам Қодир мехезам, моҳи қапӣ мерам, моҳи қапӣ мера. Ин Саттори ҳамсоя гуфта: э Қодире, э Қодире, ту заибат нашидӣ? Ҳами ҳар рӯзе моҳигирӣ мери, ҳамун зани ту ҳичи намега. Э не, мега, бародар, инҷа ошибка аймаш. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёвем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салому алайкум, ҳаводорои Шермаҳмади ҷон, ба ҳаматон хушбахтӣ, тани сиҳат, ханда дар лабонатон таманно месозам. Сарбаландӣ, насибу рӯзии мо. Ҳар субҳи дам Қодир мехезам, моҳи қапӣ мерам, моҳи қапӣ мера. Ин Саттори ҳамсоя гуфта: э Қодире, э Қодире, ту заибат нашидӣ? Ҳами ҳар рӯзе моҳигирӣ мери, ҳамун зани ту ҳичи намега. Э не, мега, бародар, инҷа ошибка аймаши дига. Воҳ, мега, чӣ ошибка айтиши дига, чӣ ошибка айтиши дига? Ҳичи, мега, я саҳар хеле пахмел будум, моҳи қапӣ рафтис будум, айра я сепучки ёфтум. Рафтам, я моҳӣ хибидум, ҳамун сепучкиро гирифтам, ай даҳа шиками моҳӣ дисихидам. Овардум хона, да занак тоза ки дай сепучкиро ёфта, ай ҳамун рӯз дига заибат мекуна, ҳар рӯзе моҳи қапӣ роҳӣ мекуна. Ядак. Салом алейкум. Ба тамоми мухлисои Шермаҳмад бо як беҳтарин қисса марҳабо. Рӯзи душанбе, рӯзи корӣ, саҳари рӯз қатӣ больница ду одам мебиёранд, дар скорый помощь ду одам мебиёранд. Якташ пешпеш, якташ айқифо, дасти дуюманги одам то инами куни даста дар куни ӯ одам сих кардагӣ, рус мондагӣ. Мебарам приёмнида, мефуронашона. Врач дар боло оператсия рафта, медсестра ҳамаха чахон чахон давида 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 мера пеши врач, мега: врачон, аҷоиботи олам, ман намедонам, ду одам овардем, буфуро, ҳайрон мешӣ. Чӣ хел ҳайрон мешӣ? Мурдагиан зинда. Э не, гуфтай доктор, вари гуфта намеша. Як лаҳза бас мефуром. Доктори бечора ай оператсиони медуро, мера приём эсодагӣ, якташ рост иш даст иш дар куни вай задагӣ, сар шума қапы ё тобу, мега, як курук, ду курук гирчонам хел тов мехӯра. Мега: биродарои азиз, ин шуморо не по адрес овардиган, ҳарди шуморо сирк бурдан дар кор, сирк, больница не.